Тилион мақсад мегузорад, ки як гурӯҳеро ҷамъ мекунем, хилват нохост ба Мадинаи Мунаввара ҳуҷум мекунем, тобути Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медуздем, мегирем, биёремаш ба Ливия, ба Антокия. И бадбахта герцоги Антиохс, ки мегуфтанд, дар ҳамин Ливия як давлате ташкил карда буд. Баъдан як маблағи калон талаб мекунем, ҳар қадаре талаб кардем, дигар мусулмонон музоиқат намекунанд. Агар ҳамин миллиардам ки гуфтем, мета дора, ки як гурӯҳеро ҷамъ мекунем, хилват нохост ба Мадинаи Мунаввара ҳуҷум мекунем, тобути Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медуздем, мегирем, биёремаш ба Ливия. Бор кардан дар шутро, ҳамун тахтҳои, мақсад, тахтҳоро бурида, ҳамаро тайёр кардан, начаспондан, овардан, дар соҳили баҳри Аҳмар сабират кардан. Дар маҳфили асҳоб нишаста буд. Ривоят аз Авс ибни Авс, саҳобии Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ва дар Ҷомеъ Сунани Имом Насоӣ омадааст. Ҳазрат гуфт: «Инна мин афзали айёмикум явма алҷумъа». Ай мусалмонон, бешак беҳтарини рӯзҳои шумо, афзали айёми шумо рӯзи ҷумъа ҳисоб мешавад. Фиҳи нафха ва фиҳи саъқа ва фиҳи хулиқа Одам алайҳи салом. Ин рӯз рӯзе ҳаст, ки дар ҳамин рӯз қиёмат қоим мешавад. Ин рӯз рӯзе ҳаст, ки Худои Таоло аз нав бо бандаҳоша зинда мегардонад баъди миронидан. Ин рӯз рӯзе аст, ки Худои Таоло Одам алайҳиссаломро халқ кард, дар ҳамин рӯз дохили ҷаннаташ бурдааст. Дар ҳамин рӯз бо ба сабаби хӯрдани ҳамун дарахте, ки ҳазрати Худовандӣ манъш карда буд, боз ба замин рондаш. Ҳамаи ҳамин процесс дар рӯзи ҷумъа, ҳамин байни намози асру шом шудааст. Яъне пеши Парвардигор дар ҷаннат муддат беҳад тӯлонӣ мешавад. Ҳамаи ҳамин дар ҳамин байни аср то шом шудааст. Аз ҳамин хотир ин рӯз беҳтарини айём аст. Фазилату мартабаи ҷумъа ҳатто аз фазилату мартабаи идайн болотар местад. Ҳазрат гуфт: «Фаакфиру алайя мин салотикум фи ҳада лявм». Ба хотири он ки ин рӯз рӯзи беҳтарин аст, назди Парвардигор аз ҳама бузургтарин маҳсуб мешавад, дар ҳамин рӯз бар ман салавот бештару зиёдтар бифиристед. Фа инна салотакум маърузатун алайя, зеро ки тамоми дуову дуруде, ки шумо мефиристед, албатта барои ман овардаву расонда мешавад. Субҳаналлоҳ! Бибинед, аҷаб рӯзи бузург, рӯзи хушбахтӣ. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам мо шуморо таъкид кардааст: дар ҳамин рӯз бар ман салавот бештар бифиристед, салавоти шумо бар ман арз мешавад. Хушо ба ҳоли мусалмоне, ки дар ин рӯз тоату ибодат кунад. Хушо ба ҳоли мусалмоне, ки маҳфили хайрша дар ҳамин рӯз тибқи суннати дастури Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баргузор созад. Иншоллоҳ, ҳар як гӯяндае агар як бор салавот бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бифиристаду қавме, ки ширкаткунандаи маҳфил ҳастанд, ҳамовоз шаванд, ин медонед, ки чӣ қадар хайру раҳмат дар ин хонадон нозил мешавад. Шахсе аз асҳоб, ки нав мусулмон шида буд, ҳоло ҳикмати худовандиро хуб намедонид, ҳоло ба тариқи бояду шояд аз дараҷаву манзалати пайғамбаро, хосатан Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. «Инна Аллоҳа ҳаррама ала л-ард ан таъкула аҷсода ал-анбиё». Худованд бар замин ҳаром гардондааст хӯрдани ҷасади пайғамбарора. Ҷасади пайғамбаро ҳамеша ҳамон хел поку тайибу тоза боқӣ мемонад. Субҳаналлоҳ! Аллоҳумма салли ала Муҳаммадин ва ала оли Муҳаммад, кама саллайта ала Иброҳим ва ала оли Иброҳим, иннака ҳамидун маҷид. Аллоҳумма борик ала Муҳаммадин ва ала оли Муҳаммад, кама боракта ала Иброҳим ва ала оли Иброҳим, иннака ҳамидун маҷид. Ҳаме ки бадани пайғамбаро намепӯсанд, ҳамда солим боқӣ мемонанд, ира аҳли китоб ҳам медонанд. Ҳамин насрониёву яҳудиёву ҳамаш огоҳу воқиф ҳастанд. Дар асрҳои миёна, дар замонҳое ки султони Миср Салоҳиддини Аюбӣ буд, мамолики исломӣ байшу ихтилоф хеле зиёд шуда буд. Баъзе аз насрониё омадаву ҳамин соҳилҳои баҳри Миёназамина забт карда буданд. Як бадбахте, як герцог бо номи Рено де Шатилион мақсад мегузорад, ки як гурӯҳеро ҷамъ мекунем, хилват нохост ба Мадинаи Мунаввара ҳуҷум мекунем, тобути пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медуздем, мегирем, биёремаш ба Ливия, ба Антокия. И бадбахта герцоги Антиохс ки мегуфтанд, дар ҳамин Ливия як давлате ташкил карда буд. Баъдан як маблағи калон талаб мекунем, ҳар қадаре талаб кардем, дига мусулмонон музоиқат намекунанд. Агар ҳамин миллиардам ки гуфтем, метан ба хотири тобути пайғамбаршон. Лаънатӣ медонист, ки ҷасади пайғамбарро хок намехӯрад. Дар Европа рафт, эълон кард, гуфт: касе ки мехоҳад пул кор кунад, ина як амалиёти бисёр аҷиб дар пеш аст, биёя ҳамроҳӣ кунед. 5000 аз ҳамин бадбахттарин мардума, мардуми дилозору роҳзану ғорат гарданагира ҷамъ кард. Киҷо як сарви галава мегӯянд ку урусо, ҳамин бадбахтиро ҷамъ кард, гирифт, овард дар Антиохия. Дар ибтидо, мега, киштӣ рост кардан ба хотири он ки ба баҳри Аҳмар бирасанд. Намешавад ку аз баҳри Миёназамин ба баҳри Аҳмар раҳ набуд ӯ шабу рӯзо. Киштиёро, мега, бор кардан дар шутро, ҳамун тахтҳои мақсад тахтҳоро бурида, ҳамаро тайёр карда будан, начаспондан, овардан дар соҳили баҳри Аҳмар, собирать кардан ҳамун киштиёро. Баъдан савор шудану хапдамак шино кардан, омадан Мадинаи Мунавварарам ба баҳр наздик аст. Ё ҳама ҳамун шаҳрҳои баҳрӣ ҳисоб мехӯранд. Ҳиҷоз худаш дар ҳамун соҳилҳои баҳри Аҳмар аст. Мегӯяд, вақте омадан, наздик шудан ба соҳил, фуромаданду ҳуҷум кардан, омадааст яна тарафи Мадинаи Мунаввара. Ҳамин шабу рӯзо Салоҳиддини Аюбӣ дар Димишқ будааст. Ҳазрат шаб хоб аст. Дар хобаш Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мебинад. Назди шитобон мерава барои зиёрат. Ассалоту вассалому алайка ё Расулаллоҳ гуфта, ки мега, ҳазрат бо як изтироб гуфт, ки ё Салоҳиддин, мара дарёб, шитоб кун. Ай хобаш парид, хест, дар обу арақ гум шудааст, ашкҳои дидаш мерезад. Як бародаре дошт бо номи Одил Аюб, як паҳлавон будааст. Дар ҳол гуфт: кавалерияра бигиру, ягон ҷо сукут накунед, ҳаракат ба тарафи Мадина, ки ҳазрат дар хоб дидам. Ҳазрат гуфтааст: ман раони филманом фақат раони, ҳар касе ки маро дар хоб дидааст, ҳақиқатан дидагиай. Фа инна шайтон ло ятамассалу би, зеро шайтон ҳаргиз шакла сурати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама гирифта наметавонад. Чӣ гапе шидааст? Гуфт: бачам, ҳаракат кун, ҳар саворае ҳамроҳаш ду аспи зиёдатӣ бигирад, дар ягон ҷо дам нагире, истироҳат накуне. И асп ки монда шуд, дар дигариш сувор ше, уш монда шуд, дар дигариш, ҳамин хел хита зудтар бирасон. Ин марди худорам дар 2 рӯз, тасаввур кунед, дар ҳамун шабу рӯзо хича расон дар Мадинаи Мунаввара. Омад, ки аллакай дар шаҳр мардум дар ғалоғула ҳафтидиян, ки душман омадеста. Ҳазрат дарав ташкил кард қушун, даъват кард мусулмононро, ба муқобилшон биромад. Дар роҳ 40 километри дига ба Мадинаи Мунаввара монда аст. Мега, дар роҳ вақте ки шурӯъ шуд ҷанг, гуфт: ягон таша зинда нагиред, ҳама ёро аз дами шамшер гузаронед, ино ҳама бадбахти муҷрим ҳастанд. Ҳамаро аз дами шамшер гузаронданд, магар ҳафт нафар. Якеш ҳамин бадбахт худи ҳамин герцог Рено де Шатилион. Ино ҷоншона кашидану гирехтанд, дига ҳамаро аз дами шамшер гузаронданд, қушуни 5000-ара. Вақте хабар ба Салоҳиддини Аюбӣ расид, рӯзи ҷумъа будаст, мегам, рӯзи ҷумъа будаст, болои минбар баромад ҳазрат. Подшоҳҳо пеш намози ҷумъа мехонданд, хутба мегуфтанд, мавъиза мекарданд мардума. Гуфт: парвардигоро, гувоҳ бош, то қисоси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам нагирам, ба занҳои ҳалолии худам ҳамхобагӣ намекунам, ғусли ҷанобат намекунам. Болои минбар аҳд кард бо Парвардигор. Ҳазрат муддати 3 сол мубориза бурд ҳамроҳшон. Охируламр дар Ҳаттин ном мавзее дар ҳамин территорияи Исроили имрӯза қушунҳои якачини Салибдорора шикаст дод. Аз ҷумла бадбахти Рено де Шатилионам асир ғалтид. 300 нафара асир гирифта буд ҳазрат. Маъруфтарин ва машҳуртарин қаҳрамонои Аврупо дар плен ғалтиданд. Охирон подшоҳи Иерусалим, король Иерусалимский, Гиде Лузиньян, бибинед, великий магистри ордени тамплиеро, великий магистри ордени госпитальеро, оё шахсое ҳастанд, ки дар Аврупо кӯдако мисли афсона вори иёро медонанд. Инами чӣ хеле ки мо Рустами достон мегем, дар ҳамун даҳани аврупоиё мисли ҳамо қаҳрамоно ҳисоб мехӯранд. 300 нафар асир ғалтид. Ҳазрат фақат ҳамин Шатилёни бадбахта кушт, дигароша раҳо кард. Гуфт: шумо душмани ман ҳастед, ин душмани пайғамбари ман буд. Ман қисоси пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ин бадбахтитон буд. Дар ислом инаи ҷавонмардо арзи вуҷуд кардан, фаъолият кардан, решаша вақте мегардонӣ ва нигаҳ мекунӣ, ҳамаш аз падару модари солиҳа ба дунё омадиянд. Хосатан модаро, модари покдоману модари мастураву модари солиҳа метавона ина қаҳрамонро ба дунё биёрад. Ҳамин Салоҳиддини Аюбӣ таърихи таваллуд ҳол як нигоҳ куне китобора, фақат чуқуртар гуфтам дар кор. Итари рӯҳакӣ нест дар ин. Мега падараш Наҷмиддин Аюб амири Тикрит будааст. Ҷавон, ҷавони 20 сола амири Тикрит. Як рӯз бародараш мега Асадуллоҳи Шеркӯҳ мега, ки акаҷон, зан намегирӣ? Охи 20 дадар омадай. Зан бигида, морам зан бигирем, охи местем нигаҳ карда. Гуфт: додарҷон, аз Худо талаб кардаистам як зани солиҳаву хуб. Худованд ки насибам гардуд, албатта мегирам. Аддунё матоъ ва хайру матоиҳа алмаръату солиҳа. Дунё ба ҳайси матоъ аст, истифодашаванда аст. Беҳтарин матои и дунё зани солиҳа аст. Ман аътоҳу ллоҳу имраатан солиҳа фақад аътоҳу хайра дунё валохира. Касера Худои таоло зани солиҳа насибу рӯзӣ гардондааст, хайри дунё ва охирата аз барои ӯ банда насибу рӯзӣ гардондагия. Албатта ки мегирам. Аз Худо талаб дорам, ки Худованд як зани солиҳаро насиба бисозад. Мега Асадиддини Шерко гуфт, ки бача, гуфт, ҳазрат гуфт: айб аст и гапата бигӯӣ. Ту ягон бачаи камбағалӣ? О, ту амири як шаҳри, одами маъруфӣ. Ту бибро як свисток бикаш, 100 духтара пешниҳодат мекунад. Ту агар, гуфт, духтари ҳамин Ҷалолиддин Маликшоҳи Салҷуқиро агар хостгорӣ кунӣ, не намега. Гуфт: ман шунидам, ки вазири султон се духтари баркамол доштааст, ба балоғат расидагӣ. Чӣ мешавад, каса бирем хостгорӣ, якша ту бигӣ, дигариша ман бигирам. Акав додарем, бо боҷа мешем, боҷа боҷара нағз мебина. Гуфт: додарҷон, оли ай Худо тамаъ дорам, талаб дорам. Хай, ки нашид, баъд ҳамин мушкилам ки ба ту расид, баъд ки ҷое мерай хостгорӣ бирав. Гуфт: чанд қад муҳлат мехоҳӣ, акаҷон? Гуфт: ҳамин як сол, як соли дига сабр кард. Яъне ҳазрат баъди намозҳои фарзӣ, баъди намози дуо мекардааст. Як рӯз дар байни шаҳр имомхатиби масҷиди ҷомеи Тикрита вомехӯрад. Аҳволпурсиш кардаиста яке, ки ҳазрат, чӣ ҳол дорӣ, масҷид чӣ камбудӣ дора? Бузургои Худо ҳама ходими масҷид буданд. Ҳамин вақт мега ду аврат аз пешу мегзарад, сатр пӯшидагӣ маҳкам. Имомхатиб мега: ҳазрати амир, манам ёра як даҳан гап дорам, агар иҷозат битӣ, аз саворак дорам бипурсам. Шукр, Худо медона, ёра дига оё мулоқот мекунам ё намекунам. Мега рухсаташ дод, гуфт: ман мунтазир меистам. Болои аз савор истодагия. Мега ами хатиб аз қафо омада садо кард, ки хоҳар, хостгор роӣ кардам, чӣ ба қабул накарде? Як овози занона омад, ки ҳазрат, гуфт, ҳамин духтарча қабул накард. Барои чӣ қабулш намекардааст? Як бачаи хуб, солеҳ, ӯ дар куфрам бигирӣ аз шумо баландай, шояд дар ҳусни ҷамолам ай духтари ту зеботар бошад. Ӯ ҷавон шуморо намешинохт. Азбаски бачаи хубай, панҷ вақт намоза дар масҷид бихонад, ман тавсияш кардам, ки қанатат шавад. Ки ҳазрат гуфт: сахтам нагӣ, аммо духтар дар бар майхча бупас. Ба гуфт: бачаам, чива нагирифтиш? Гуфт: ҳазрат, таъби дилам нест. Гуфт: Худо ҷон тамаз кина қати ӯ дила, ки дили ту чӣ мехоҳад? Дунё дора. ҳусну ҷамол дора, ой бачаи хона ёли зан нагирифтааст. Ёра шуморо намешинохт. Медонам ки ту ятим бачаи, гуфтем ҳами қанатат шававу кӯмак ту кунам. Дили ту чӣ мехоҳад? Ту чӣ мехоҳӣ? Чӣ хеле шу мехоҳӣ? Гуфт ҳазрат ман мехоҳам як шавҳаре кунам ки даст ба даст қатиш дохили ҷаннат барем. Духтарак 13-14 сола. Мехоҳам як шавҳаре кунам ки Парвардигор аз пашти ӯ шавҳар як фарзандем бита ки Байтулмуқаддаса дубора озод кунаву дар ихтиёри мусулмонҳо биспорад. Аллоҳу акбар. Ин мардаки хуб дар болои аз сувор гӯш кардеста. Гуфт ҳазрат ман мегирамаш. Ин духтара ман мегирам. Ба гуфт ё амир ин ҳамкуфи шумо неста, ин як ятим духтарак ай, камбағал ай, ҳар кас ҳамкуфи худша бояд бигирад. Гуфт ба Худо қасам ман аз Парвардигори Зулҷалол 2 сол шид камтари зан талаб кардистем. Худо дода. Ҳамон рӯз тӯй кард гирифту овардаш. Баъди 9 моҳ писарчае таваллуд кард. Номша мондан Салоҳиддин. Ан ҳами Салоҳиддини Аюбӣ. Ан ҳами марди Худое ки тахмин баъди 37 соли ҳами воқеа Байтулмуқаддаса озод кард. Омад дар пеши масҷидоё гувоҳ бош ки ман ба ваъдаи падару модарам вафо кардам. Парвардигоро гувоҳ бош. Ки ҳамин шаҳрро ваъда карда будам ки озод мекунад фарзанди мо, ман озодаш кардам. Ира бибинед ки охир ҳамин шерамардо аз шеразано мешаванд. Аз зани ғар духтари солим наёяд дар вуҷуд. Аз зани ғар ғар берӯяд, зон ки устозаш ғар. Ҳар шерамарде ки дар таърих омадааст, валлоҳи агар таърих варақ бизане тарҷумаи ҳолша бибине, ҳама ҳамун модарои хуб доранд, занои хубу солиҳа доранд. Барои ҳамин таълиму тарбияи духтари солиҳа, ба камол расонидани ӯ духтар, ба хонаи шавҳар карданаш, ба Худо қасам ин бузургтарин амале ҳаст ки ҳар яке мо шумо анҷом дода метавонем. Куллукум роъ ва куллукум масъулун ан раъияти. Ҳар кадоми шумо ба ҳайси чӯпону посбон ҳастед ва ҳар кадоми шумо масъул аз раъияту ҳастед. Раъияти мо ки аст? Раъияти мо зану фарзандомон ҳастанд. Қабл аз ҳама ҳамин духтаракҳо ҳама орзуи духтари солиҳа мекунад. Духтари солиҳа пулина неста ки ҳар баҳор худаш давидан бигирад дар лаби ҷӯй дар талу тепа. Духтари солиҳаро тарбия мекунанд дар хонаводаи мардҳои солиҳу занҳои солиҳа. Хушрӯ мусулмон аз хурдӣ бо Худову пайғамбар ошнош мегардонад. Аз хурдӣ ҳаққу ҳуқуқеро ки шавҳар дар зиммаи зан дорад мефаҳмонадаш. Як вақт ҳамин духтаракҳо ҳичи надоштанд. Охир иқа тараққиёт набуд, иқа кукла набуд. Аз барои Худо 2 чувак ҳам мегирифтанд, метон медоданд, якша шаҳ мекарданд, якша арӯс. Ба Худо қасам ин ҳамин хонадорӣ ва ҳамин чизоро ай хурдӣ таълим мегирифтанд. Хуш омаде қабул мекарданд, тариқаи тӯй чӣ хел мешавад. Вақте ки шавҳар даромад, зан чӣ хел пеши шавҳар бояд бихезад, қоматша рост кунад. Кош ки ҳамин корро имрӯз мекарданд, ки ҷомеаи имрӯзаи мо эҳтиёҷи бештару зиёдтар ба ҳамин дорад. Ин хонаводаи наҷиба ҳамамон мешиносем ва ҳама медонем. Ин мардуме ҳастанд ки инқадар ба шариат росту мустақим ҳастанд ки Худо худаш шоҳидаи худаш медонад. Як рӯз ҳоҷи Шарафҷон қисса кард, қиссаи модаршуна. Баъд фаҳмидам ки аз куҷо таваллуд шидани тари шербачаҳо. Ки гуфт ҳар ҳадя ва ҳар чизе ки барош мебарем дар ҳамун деҳа конкурс мекунад. Касе ки Ёсина аз ёд кард барош як ҳадя, касе Таборака аз ёд кард ҳадияи дигар, касе Амара аз ёд кард. Мега дар ҳамун деҳа дигар писару духтаре намондааст ки Ёсина, Таборака, Амара аз ёд надорад. Аллоҳу акбар. Ҳамун сухане ки мегӯянд ал-умму мадраса изо аъдадтаҳо аъдадта қавман тайиба ал-аъроқ, маънош ҳамин. Занак ғайраташ, ҳимматаш ҳамеша ай мард зиёд мешавад дар ин масъала. Аз ҳамун доман яъне мехел занои солиҳа илави фарзандо ба дунё омадиянд. Ман иншоалло яқин дорам ки духтаре ки дар ин хонадон ба дунё омадааст, албатта ки таълиму тарбияша гирифтааст, иншоалло хона як мусулмонро бо ободон мегардонад. Баъдан ҳамин духтар духтари хуб ки боша, шавҳарам, падарам, модари шавҳарам касе боша, мегӯям бар падарат раҳмат. Падара таълим мекард, о падардор будааст. Худованд хоҳармона бахти иқбол битавад. Парвардигор байни худашу байни шавҳараш улфату маваддату маҳаббати воқеиро барқарор созад. Худованд аз домоншу фарзандои хубу солиҳу олиму қориву муҳиб ба дунё биёрад. Парвардигор маҳфили хайри имрӯзамона, ки тибқи суннату дастури Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам баргузор гашт, муборак гардонад. Ба хотири иҳёи суннати ҳабибаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам Худованди мутаол ҳаргиз файзи хайрот раҳматша аз ин манзилу аз ин маҳфил منقطع нагардонад. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.